ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоъоти ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон пешниҳодатон мегардонем. Дар студия бо шумо Умед Мирализода. 11 ноябр дар қасри Миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз як гурӯҳ сафирони нави давлатҳои хориҷ эътимоднома қабул намуданд. 11 ноябр дар қасри Миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз як гурӯҳ сафирони нави давлатҳои хориҷ эътимоднома қабул намуданд. ضمن مراسم با پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان سفیران نوی فوق‌العاده و مختار جمهوری مردمی چین گو جیتزیون، اتحاد اروپا راداسلاو دارسکی، پادشاهی دانیا یسپر ور، جمهوری یونان خانم یکاترینیک ساگوراری، جمهوری استونیا یعب اورا، گرجستان داوید کوتاریا، پادشاهی هاشمی اردن حمزه العمری، بورکینافاسو آریستید راپوگدونبا لیودویک، جمهوری ارژانتین سباستیان سایوس و جمهوری دومینیکان الخاندرو آریاس سارسوئلا اعتمادنامه‌های خود را با پیام درود از رهبریت کشورهایشان تقدیم کردند. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان ضمن سخنرانی سفیران نو را به مناسبت آغاز فعالیت دیپلماتیشان در این مسند مسئول در جمهوری تاجیکستان تبریک و تهنیت گفتند. پرزیدنت کشور تاکید داشتند که اساس سیاست خارجی متوازن و صلح‌خواهانه دولت تاجیکستان را اصول درهای گشاده تشکیل می‌دهد. در تکیه به آن ما رابطه‌های دوستی و همکاری برای جانب‌ها سودمند فراگیر را با کشورهای منطقه‌های گوناگون عالم راه‌اندازی نموده گسترش می‌دهیم. ابراز داشتند سرور دولت محترم امامعلی رحمان. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان اید بر رشد و تحکیم رابطه‌های دوستی و همکاری گوناگون جنبه سودمند تاجیکستان با جمهوری مردمی چین، اتحاد اروپا، پادشاهی دانیا، جمهوری یونان، جمهوری استونیا، گرجستان، پادشاهی هاشمی اردن، بورکینافاسو، جمهوری ارژانتین و جمهوری دومینیکان اندیشرانی نمودند. به سفیران نوتعیین مراجعه نموده سرور دولت تاکید کردند که تاجیکستان ادامه شریکی با کشورهای آنها را بخش ترکیبی سیاست خارجی خود می‌داند و دورنمای آن را نیک ارزیابی می‌نماید. رهبر دولت محترم امامعلی رحمان اظهار امید نمودند که تلاش‌های پیوسته سفیران در جاده رشد و تکامل رابطه‌های گوناگون جنبه میان کشورها ثمره و نتیجه‌های نو به بار خواهند آورد. در خاتمه پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان به سفیران نو کامیابی خواسته به رهبران دولت‌های آنها سلام و پیام گرم ارسال نمودند. барои соҳибкорону сармоягузорон дар Тоҷикистон 240 номгӯи кафолат ва имтиёзҳои андозию гумрукӣ пешниҳод гардидааст. ин ва дигар дастгириҳои ҳукумати кишвар имкон фароҳам овард ки дар солҳои истиқлоли давлатӣ сармояи зиёди хориҷӣ ҷалб гардида барои пешрафти иқтисоди миллӣ замина гузошта шавад. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад. ҷалби 5 миллиард доллар сармояи хориҷӣ ва 2.5 миллиард доллар сармояи ватанӣ дар маҷмӯъ 7.5 миллиард доллар ба иқтисоди миллӣ дар соли 2024 собитгари фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ дар Тоҷикистон унвон мегардад. ҳоло бошад татбиқи зиёда аз 100 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумӣ бештар аз 5 миллиард доллар дар соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ мавриди татбиқ аст. имрӯз дар доираи татбиқи ҳадафҳои стратегӣ таъмини рушди дучанди иқтисоди миллӣ ва беҳсозии зиндагии мардум зери таваҷҷӯҳи хосаи ҳукумати кишвар қарор дорад. дар шароити муосири рушди иқтисодиёти миллӣ сиёсати давлат бештар ба самти тақвияти истеҳсолоти воридот ивазкунанда ва ба содирот нигарондашудаи маҳсулоти ниҳоии саноативу кишоварзӣ бо роҳи истифодаи техника ва технология инноватсионӣ ва истифодаи васеъи захираҳои меҳнатӣ равона шудааст. аз 240 номгӯи кафолат ва имтиёзҳои гуногун зиёда аз 110 номгӯи онро имтиёзҳои андозӣ ва гумрукӣ ташкил медиҳад. ҳадаф қабл аз ҳама пешниҳоди фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ барои намояндагони бахши хусусӣ мебошад.
در 5 منطقه آزادی اقتصادی باشد برای صاحبکاران امکانات مساعد برای فعالیت تجارتی پیشنهاد شده است. همه دستگیری و توجه حکومت کشور و گذراندن اصلاحات رشد دوچند اقتصادی ملی را آینده بینی میکند. даврони соҳибистиқлолӣ бо қабул гардидани як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ бахусус қабул гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дастгирии давлатии соҳибкорӣ, баромадани фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи моратория ба санҷиши фаъолиятҳои соҳибкорӣ, дар бораи иҷозатномадиҳӣ ба баъзе намудҳои фаъолият, бахши хусусӣ бахусус соҳибкории хурду миёна бениҳоят рушд кард. ҳавасмандсозиҳои андозии гумрукӣ дар ин соҳа бениҳоят зиёд ҳастанд. тоҷикистони муосир дорои иқтисоди босуръат тараққиёбанда, рушди боэътимоди муносибатҳои байналмилалӣ ва фазои мусоиди сармоягузорӣ аст. таҳлилгарон оянда тараққиёти иқтисоди миллии тоҷикистонро намунавӣ пешгӯӣ мекунанд. танҳо давоми 10 соли охир суръати миёнасолонаи рушди иқтисоди миллии тоҷикистон дар сатҳи 7.6% таъмин шудааст. наврусиҳои азизулло, раҷабалӣ маҳмадалӣ, баҳодури ҳасан, ахбор. дар маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд 325 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ молу маҳсулотеро истеҳсол мекунанд ки талабот ба он бештар аст. таи солҳои охир дар шаҳр бо мақсади таъмини бозори дохилӣ ва содирот намудани маҳсулот ба хориҷи мамлакат раванди бунёди коргоҳу корхонаҳо тақвият ёфтааст. маълумоти бештар дар гузориши абдуваҳоби абдусаттор. пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо соҳибкорони шаҳри хуҷандро дар самти бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ҳавасманд намудааст. ҳамин аст ки дар давоми 10 моҳи сипаришудаи соли равон аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ дар шаҳр 29 коргоҳу корхонаи нави саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки дар натиҷа ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот зиёд гардида наздики 200 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби кори доимӣ шуданд. дар ин давра ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ ба 1 миллиарду 726 миллион сомонӣ баробар гардида ба маблағи 349 миллиону 288 ҳазор сомонӣ ба хориҷи мамлакат молу маҳсулот содирот карда шудааст. дар самти содироти маҳсулоти тайёр ба хориҷи мамлакат саҳми яке аз корхонаҳои азими насоҷӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавонӣ назаррас мебошад. фаъолияти ин корхонаи муштарак силсилаи пурраи коркарди нахи пахтаро дар бар мегирад. яъне дар ин маҷмӯаи азим ашёи хом то ҳадди ниҳоӣ коркард шуда, шим ва нимшимаҳои ҷинс инчунин дигар намуди маҳсулоти дузандагӣ истеҳсол карда мешавад. тибқи маълумот барои фаъолияти босамари корхона аз замони таъсис то имрӯз наздик ба 60 миллион евро сармояи хориҷӣ ҷалб гардидааст. мо шукр аз он мекунем ки дар чунин корхонаи бонуфуз кор ва фаъолият мебарем. 80% коргаронро занҳо ташкил менамоянд ва барои мо коргарон тамоми шароитҳо мусоид карда шудааст. ҷавонӣ ки яке аз бузургтарин корхонаҳои саноатӣ ба ҳисоб меравад, ҳоло 800 корманд дорад ва 98% маҳсулоти он ба Аврупо содирот мешавад. коргоҳ цикли пурраи истеҳсолоти коркарди пахтаро ба худ касб кардааст. яъне аз пахтаи хоҷигиҳои деҳқонӣ вилояти суғд, ришта, аз ришта матоъ, аз матоъҳо маҳсулотҳои тайёри фармоишӣ истеҳсол мекунанд ки ба давлатҳои Аврупо содирот карда мешавад. мо аз он ифтихор дорем ки бинобар сифати баланд доштани маҳсулотҳои истеҳсол кардаи мо миллионҳо нафар дар давлатҳои Аврупо онро истифода мебаранд. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди лидер ҳам истеҳсоли шими ҷинс ба роҳ монда шудааст. маҳсулоти корхона бо бренди ҷадид истеҳсол ва дар баробари таъмини бозори дохилӣ ба хориҷи кишвар низ содирот карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ситораи тоҷ бошад, духти либосҳои махсуси корӣ ба роҳ монда шуда, маҳсулоти тайёр ба хориҷи кишвар содирот мегардад. дар ин корхона беш аз 1000 нафар бо ҷои кор ва маоши муносиб таъмин буда, дар назар аст боз 500 ҷои нави корӣ таъсис дода шавад. дар шаҳри хуҷанд ҳаҷми истеҳсол ва содироти либосҳои варзишӣ ҳам қобили таваҷҷӯҳ аст. танҳо дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Раҳимов солона то 200 ҳазор маҷмӯи либоси варзишӣ аз ҷумла кимоно истеҳсол карда мешавад.
маҳсулот аз пахтаи табиӣ омода гардида асосан барои содирот пешбинӣ шудааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди фирӯз низ либосҳои варзиширо ба хориҷи кишвар аз ҷумла русия, лаҳистон, қазоқистон ва ӯзбекистон содирот менамояд. абдуваҳоби абдусаттор, Ильёс Бобоҷон, шаҳри Хуҷанд, ахбор. бо роҳҳои инноватсионӣ ба роҳ мондани парвариш ва истеҳсоли моҳӣ дар корхонаи агросаноатии моҳипарварии ноҳияи Дарвоз имконият медиҳад, ки дар ояндаи наздик ҳаҷми истеҳсол афзоиш ёфта. ин маҳсулоти рақобатпазир пас аз коркард дар бозорҳои дохилӣ ва хориҷӣ ба таври густурда муаррифӣ гардад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти босифати ватанӣ, пешгирии воридоту ба роҳ мондани содирот ва истифодаи самараноки захираҳои табиӣ бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ дар ноҳияи Дарвоз калонтарин корхонаи агросаноатии моҳипарварӣ дар миқёси вилоят фаъолият мекунад, ки дастандаркоронаш бо ҷалби мутахассисони соҳа ва технологияи муосир дар 36 ҳавзи сунъӣ аз тухмӣ парвариши моҳии босифатро ба роҳ монданд. дар ин корхона ҳавзое ки сунъӣ ҳастанд, зиёда аз 36 адад ҳавзои сунъӣ ҳастанд, ки аз яъне тухми мо аллакай амин моҳиро парвариш мекунем аз тарафи мутахассисо ҳамарӯза назорат карда мешавад ва хӯрокҳошон ба меъёре ки муқаррар карда шудааст дода мешавад. мақсади асосии мо яъне дар 36 ҳавз қисмат ба қисмат яъне аз фирмина парвариш мекунем, яъне калон шуда ҳар яки онҳоро ба қисматҳои ҳавза ҷудо мекунем. меъёри хӯрокбиишон бошад ина асосан аз тарафи мутахассисон дар як рӯз тақрибан аз 200 то 250 килограмм яъне хӯрока таъмин мешавад, ки хӯрока меъёри хӯрокбир вобаста ба сину соли амин ҳар як моҳиё муайян карда шудааст. дар ҳавзҳои сунъӣ моҳичаҳо аз рӯи меъёри муайян бо ғизои зарурӣ таъмин гардида дар давоми 5-6 моҳ ба ҳавзҳои табиӣ гузаронида мешаванд. баъди марҳилаи мутобиқшавӣ ва гирифтани 300-400 грамм вазн моҳичаҳо аз ҳавзҳои сунъӣ ба ин ҳавзҳои табиӣ гузаронида мешаванд, ки дар ин мавзеъ таъсири нури офтоб ва обу ҳавои тоза ба вазнаафзункунии моҳиҳо мусоидат мекунад. дар давраи мутобиқшавӣ тамоми шароит барои инкишофи онҳо аз ҷониби мутахассисон муҳайё мегардад. фаъолияти ин гуна корхонаҳои муосир ба рушди ин соҳаи муҳим ва истеҳсоли маҳсулоту коркарди ниҳоии он мусоидат менамояд. майдони ҳавзҳои табиӣ 1.5 гектарро ташкил медиҳад, ки дар як мавзеи хеле хушбоду ҳаво ҷойгир асту дар оянда бо даст додани имкон барои истеҳсоли бештари маҳсулот ва сегардонидани ин ҳавзҳои табиӣ дар назар аст. ин яке аз моҳиёи беҳтарин аст, ки аз ҷиҳати ғизо ва дар бозори ҷаҳонӣ ҳам талабот зиёд дорад. мо тасмим дорем, ки худи ҳамин моҳиро дар ҳамин паҳлӯи корхона яъне истеҳсолӣ бандубаст шавад, коркард мешавад ва ба содирот равона мекунад. фаъолияти бо мароми ин гуна корхонаҳои агросаноатӣ бо шароити муосири корӣ на танҳо ба истеҳсоли маҳсулоти босифат ва таъмини сабади истеъмолию фаровонии ғизои солим замина мегузорад, балки имкони фарохи пайдо шудани ҷойҳои нави корӣ дар кӯҳистони диёр ва хуб кардани шароити зисти сокинони маҳаллӣ, ҳамчунин муаррифии бештари имкониятҳои табиӣ ва маҳсулоти ба бозори ҷаҳонӣ рақобатпазир дар ояндаҳои наздик хеле зиёд мегардад. дар шаҳри Ваҳдат 6 корхонаи паррандапарварӣ фаъолият доранд. бо таваҷҷӯҳ ба дастовардҳои назараси хоҷагиҳои паррандапарварон аз ҷониби олимони Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. аз парвариш то истеҳсол ва коркарду бастабандии гӯшти парҳезӣ дар корхонаҳои паррандапарварии шаҳри Ваҳдат ҳадафи аслии мутахассисони ин соҳа маҳсуб ёфта, бо ин васила маҳсулоти истеҳсолгардида дар ин корхонаҳои саноатӣ ба талаботи бозори истеъмолӣ ҷавобгӯ гардонида мешавад.
корхонаи паррандапарварии мумтози шаҳри ваҳдат соли аввали фаъолиятро аз парвариши 6000 сар парранда оғоз намуд. ҳамкории судманду пайваста бо олимону коршиносони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон буд ки корхонаи паррандапарварии мумтози шаҳри ваҳдат парвариши паррандаро соли ҷорӣ боз ҳам зиёд намуд. айни замон дар шаҳри ваҳдат 6 корхонаи паррандапарварӣ фаъолият менамояд ки дар ин корхонаҳо натиҷаҳои истеҳсолӣ марҳила ба марҳила зиёд гардида истодаанд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Баҳори Пурфайз дар шаҳри ваҳдат дар заминаи дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди бахши хусусӣ таъсис ёфта дар як муддати кӯтоҳи фаъолият ба дастовардҳои назаррас ноил гардид. роҳбарият ва мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Баҳори Пурфайз тамоми фаъолияти хеш дар баробари нигоҳубин ва парвариши мурғи гӯштӣ ва марҳила ба марҳила зиёд намудани саршумор соли ҷорӣ бо ворид намудани технологияи муосири саноатӣ коркард ва бастабандии маҳсулоти омоданамударо дар дохили корхона ба роҳ мондаанд. дар заминаи пешрафту дастовардҳои паррандапарварони шаҳри ваҳдат бо ибтикори академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон ва бо иштироки намояндагони вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон, кумитаи бехатараи озуқаворӣ, роҳбарону мутахассисони корхонаҳои паррандапарварии шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳамоиш баргузор гардид. дар ҳамоиш иброз карда шуд ки давоми 7 соли охир соҳаи паррандапарварӣ дар мамлакат рушд намуда, истеҳсоли тухм дар ҷумҳурӣ 4 маротиба ва гӯшти парранда 6 маротиба зиёд гардидааст. натиҷаҳои оморӣ нишон медиҳанд ки давоми соли 2024 истеҳсоли тухм дар кишвар 1 миллиарду 266 миллион дона ва гӯшти парранда ба 48 ҳазор тонна расонида шуд. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба поён мерасад. хайр, сарбаланду хона обод бимонед.